салом, маслиҳатҳои муфид аз сомонаи оилатиҷӣ. 5 роҳи осони халосӣ аз фарбеҳӣ. имрӯзҳо одамони зиёде бо мушкилии фарбеҳӣ рӯбарӯ гашта, барои аз вазни зиёдати халос шудан худро ба сад дар мезананд, вале на бо парҳез равғани баданашон об мешавад, бано бо тадбирҳои дигар. мехоҳед роҳи дуруст ва самараноки халос шудан аз вазни зиёдатиро бидонед, пас мутаваҷҷеҳ бошед. халос шудан аз фарбеҳӣ раванди пайваста аст, ки тарзи ҳаёт, ғизо ва ҳаракатро дар бар мегирад. роҳҳои самарабахши халос шудан аз фарбеҳӣ инҳоянд. якум, тағйироти реҷаи хӯрокхӯрӣ. аз вазни зиёдатӣ халос шудан хоҳед, кӯшиш кунед, ки хӯрокҳои калорияшон камтарро истеъмол кунед. парҳезии солим ва ғизои камравғану камшакар барои харобшавӣ айни муддаост. истеъмоли нон, картошка, биринҷ ва шириниҳоро маҳдуд намуда, бештар сабзавот, меваҷот, гӯшти парранда, моҳӣ, тухм, лӯбиё хӯред. бештар об нӯшед, ҳадиаққал 1,5-2 литр дар як рӯз. дуюм, фаъолияти ҷисмонӣ. ҳар рӯз 30-60 дақиқа машқи ҷисмонӣ барои халос шудан аз равғани бадан ёрӣ мерасонад. махсусан гардиш, давидан, велосипедронӣ ва шиноварӣ муфид аст. агар шумо аз уҳдаи машқҳои вазнини ҷисмонӣ баромада натавонед, боке нест. ҳатто роҳ рафтан бо суръати миёна ё тоза кардани хона низ фоида дорад. сеюм, назорати равонӣ ва хӯрокхӯрӣ. хӯрок нахӯред вақте ки дилгир ё асабӣ ҳастед. кӯшиш кунед фаҳмед, ки кай гурусна ҳастед ва кай одат ё эҳсос шуморо ба хӯрдан маҷбур месозад. ба мутахассиси равоншинос ё диетолог машварат кунед, агар ҳис мекунед, ки назорати хӯрок душвор аст. чорум, хоби кофӣ ва ором. камхобӣ метавонад иштиҳо ва вазнро зиёд кунад. кӯшиш кунед, ки ҳар шаб на камтар аз 7-8 соат хоб кунед. панҷум, муоинаи тиббӣ. гоҳе сабабҳои фарбеҳӣ метавонад гормонҳо ё бемориҳои зери ҷилд бошад. ба духтур машварат кунед, агар вазн хеле зиёд аст ва бо парҳезу машқ коҳиш намеёбад.